ситоди ҷумҳуриявӣ мубориза бо коронавирус рӯзи сеюми июл бо нашри як муроҷиатнома аз сокинони тоҷикистон даъват кард ки хуруҷи мавҷи нави бемории коронавирусро ҷиддӣ бигиранд ва ба ин далел қоидаҳои гигиении шахсию ҷамъиятӣ ва фосилаи иҷтимоиро қатъиян риоя карда дар нақлиёт ва ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳатман аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намоянд ба шаҳрвандоне ки баъд аз сафар ба кишварҳои хориҷӣ вориди қаламрави тоҷикистон мешаванд тавсия дода мешавад ки ҳатман аз ташхиси беъмории сироятии коронавирус гузашта новобаста аз ҷавоби мусбат ё манфии ташхис давоми даҳ шабона рӯз худро беиртибот бо наздикону пайвандон дар ҳуҷраи алоҳида ба муҳофизати тиббӣ бехатарӣ фаро гиранд ҳамчунин дар ин шабу рӯзҳо ба далели зиёд будани хатари паҳншавию интиқоли бемории сироятии коронавирус аз шаҳрвандон дархост шудааст ки ҳама гуна чорабинию ҷамъомадҳои оммавӣ тую хурсандиҳо ва маъракаҳои худро бо иштироки шумори ҳадалимкон ками одамон гузаронанд ситоди ҷумҳуриявӣ ҳамин тавр ваксинаи зидди коронавирусро барои шаҳрвандони синнашон аз ҳажда боло хатмӣ кард нафароне ки ваксинаи зидди беъмории сироятии коронавирусро нагирифтанд ҳатман ба табибони оилавӣ ва ё ба муассисаҳои тандурустии маҳалли зисташон муроҷиат намоянд ваксина ба шаҳрвандони мамлакат тариқи ройгон гузаронида мешавад гуфта мешавад дар муроҷиатномаи ситоди ҷумҳуриявӣ мақомоти тоҷикистон аз аввали соли дуазб ошкор шудани мавридҳои нави коронавирусро дар кишвар инкор мекарданд вале аз нимаи дуюми моҳи май доманаи паншавии ин беморӣ хеле густариш ёфт ва ситоди ҷумҳуриявӣ рӯзи буи июн билохира эътироф кард ки дар кишвар ҳолатҳои нави гирифторӣ ба коронавирус ошкор шуданд дар ду ҳафтаи охир дар бораи аз коронавирус вафот кардани ҳудуди понздаҳ нафар аз шахсиятҳои шинохта гузоришҳо ба даст расиданд вазорати тандурустии тоҷикистон то имрӯз аз коронавирус ҷонбохтани танҳо ду нафарро тасдиқ кардааст вазорати тандурустии тоҷикистон шоми дуюи июл хабар дод ки давоми як шабонарӯзи охир дар ҷумҳурӣ битпа ҳолати нави гирифторӣ ба коронавирус ва ду ҳолати марг аз ин вирус сабт шуда дар ҳамин муддат п нафар баъд аз муолиҷа аз коронавирус шифо ёфтанд ин дар ҳолест ки рӯзҳои якум ва дую июл дар бораи ҳалокати дастикам чор нафари дигар аз шахсиятҳои шинохта аз коронавирус гузоришҳо ба даст мерасанд ҳунарпешаи халқии тоҷикистон убайдулло раҷабов профессор доктори илмҳои тиб фарида мансурова камил бахтиев устоди фанни информатика дар донишгоҳи славянӣ фарзони маъмур писари шоири саидали маъмур ва собиқ мудири ширкати вавилон бино ба омори расмии вазорати тандурустӣ дар умум дар тоҷикистон сезда азору пансаду чилашт ҳолати гирифторӣ ба коронавирус сабт шуда 92 нафар аз ин вирус ҷонбохтанд